ассалому алайкум бародарҷонои ма. хоҳиш мекунам ки ҳамин навора то охира тамошо кунен. чӣ хеле аблошкаи видеои названи видео диден. я бародари тоҷикмон тӯли 10 сол мешава бе номи нишона бародаро. ана хоҳаршон мо дар нав связда биромад. хоҳиш кард ки якай бобоҷон амира бигирен, як эълон кунен ки пайдо шава. рости гап намедонам ки ӯ дар куҷо ягон ҷо маҳкамаш карди яъне хай медонем ки ҳозир тоҷикора хито медонед чӣ ҳодисаҳо дар саршон месай. ана инами канали ма дар як дурӯғгӯ нашам 5 нафар одамои беноми нишон чанд сари сол беноми нишон будан бигем ёфт шидан. ҳамаш ба дастгирии ҳами шумо буд бародаро. ҳами шумо дастгирӣ карден, лайк мондем, видеора поделитсия карден дар дигар шиносотон. мумкин ки ина ту надидаиш як шиносе дароӣ мекунӣ, як ҳамсинфида ки қатъи ҳам як ҷо кор мекуна. ин одамияй барои ҳамин ватсап дар кадом группаи ҳамсинфо дорӣ, чӣ группае дорӣ, просто ҳамин видеора паҳн кароӣ ки иншолло савобиш мераса. кадомит ки лайк мемонен иам кӯмакай. хоб бародаро, ин бародар ина ман суратша мондам. ана ин бародармон таваллуди 1990 таваллудаш. таваллуди 90 як духтарча дора. вақте ҳам 2013 хонашон меброя бародаро, ана ба ҳамин рафтагиш беном нишон мешава. охирон бор соли гузашта моҳи мартда қатъи ҳамин хоҳараш як бор алоқа биромадай, связда биромадай, ба ҳамин бо беном нишон шуда. номерошам кор намекуна, умуман занг намезана. якта духтарча дора, синфи 4 мехона. ҳамин хела бигем худаш духтарчаш бигем ки таваллуд ношида рафтаги бид Россия, ё таваллуд мешава баъд мерава ҳамин хел ки соҳиби духтарча мешава, баъд ҳамун бигем ки мерава Россия, дига пайдо намешава. ана хулас ки бародаро, ҳамин лайки шумо сабаб мешава ки ҳамин пайдо мешава. чӣ хеле ки дигарош дар дастгирӣ кардем ки ҳамун 4-5 нафар пайдо шида буд. ба филм 5 нафар зиёд буд. шояд 5-6 нафаре ки видео кардем пайдо шидан. ҳамаш дастгирии шумо буд бародаро. агар шумо дастгирӣ накунед, лайк наҷиқен, комент нанависонед, ин видеои ман паҳн намешава. ман раҳмат ба ҳамун нафарҳо мегӯям. хоб бародаро, хоҳарчашон бигем хоҳари ҳамин ака, номероша ман инеҷа мондагиам. ин ҳамин номерои хоҳарша. кадоми агар ҳамин акара ному фамилияш карочи Боев Наврӯз, таваллудиш 90, айнояи 5. кадоме ки агар мешиноса ҳамин номерои хоҳарчаш дар алоқа бибироем, бигем ки ина бародаратона мо медонем ки ҳамин хоҷодай. просто ҳамин бофаман ки ҳамуш зинда ҳай, ҳамиш басай. главни бидонанд ки ҳамиш соқи саломат ҳай, ҳамиш басай. ана бародаро, хоҳарчашонам бигем шавҳар надора, шавҳараш аз дунё гузаштагиай, ҳозир бошад дар муҳоҷират ҳай. муҳоҷират дар Россия ки ҷое дар пасуда мешува, кадом ошхона дай намедонам пасуда мешува. пасудамои чикай карочи. ана хоҳаршонам 3 та фарзанд дора. хай медонем ки ба хели пасудашӯю ба чӣ мисолу 3 фарзанда хирондану пишондан. майли ҳама бо модаршон дар хонашон доимо бигем фарзандаш ки беноми нишонай гирия мекуна барои фарзандаш. ҳамин апа нақл кард, хоҳари ҳамо бародар Боев Наврӯз нақл кард. ана мега ки хулас ки очам доим мега ховои безеб мебинам, дар хову медроя. барои ҳамин доим гирия мекуна. ана духтарчашон ҳамо бародармон гумшидагӣ як духтарча дора, синфи 4 мехона. ҳамин хелда ҳамин доим ҳамин ҳамаша телефон мекуна, мега дадаи ма ку қачи гап занам. хай ӯ кӯдака медонам мисол ки аташам Россия дай, ана и ҳамашам дар Россия. доим мепурсида и ҳамин мегуфта оли гап мезани қачи оли меоя хона меоя. ҳамин кӯдака ина чанд сола фреб карда ҳамин хел. майли ҳамаи духтарчашон вақти 1 сола 1.5 сола ҳам хелӣ говарада будай, бигем ки очашонамни рафтай карочи духтарчаша мондай дар хонаи бибиша, рафтай хонаи хичон. намедонам аку шавҳар кадай накадай. хулас ки духтарчаша ҳаминҷа мондай рафтай. барои ҳамин бародаро бояд боргаи хоҳиш ки дастгирӣ кунед ки ҳамин бародар пайдо шава, бирава бо пеши модараш, пеши духтараш,
برای انشالله که بهترین ثواب میشود. خلاص که همین رقمای شنوندگیم خیلی اپای چی نگفته اینه که من این خودم میگم که کدامید که پروست همین اپا را پرسیدم گفتم همین نمره در سبربانک داری گفت و دیگه سببش نگفتم که چی با خیلی وضعیت خیچن نقل کرد به حد وضعیتش وزمینه کدامید مجبوری نیست میتونی این همین سبربانک شده خیر کرد این خودش مرا نگفته که ویدیو که مرا یاردم کنن با خدا یگان چی نگفته نشاط یاردم بکه نگفته پروست گفت همین برادر ما پیدا شود لیکن ما وضعیت چه نقل کرد دنمتای وضعیت بگیم خودم امی کارتش هماندم که همه کسایی یاردمش کنیم برادرش هم پیدا کنیم انشالله و رحمان ثوابی بهترینه. خلاص که با میگم که امی لایک شما سبب میشوه امی ایمو تلگرام دیگه چی رو پهن میکنین امی بگیم که کمک خودشم. خب برادر جانو کدامید که لایک دستگیری میکنین ویدیو را پدیلید میکنین پهن میکنین خداوند شما دانی ثواب نوشته گردونه انشالله که این هم ثوابه. خب برادر با میگم کدامی مجبور نیست کدامی میتونین سپربانک داشته دامی نمراشون هم میتونین واتساپ داره هم نمری دستی داره دامی نمر هم سپربانک داره کدامید که چندی میتونه پروسه کمک کنه هم دخترچه شده یگان فرزنداش ده با یگان چی میگیره انشالله ثوابه. در کجای هستین چی در وطن عزیزمون چی بیرون وطن عزیزمون در مهاجرت در هر کجای نباشین الله همه نگهبان باشه در پناه خدا برای کار شما ده.